27 январи соли 2022 тахминан соати 17:20 бо вақти маҳаллӣ як гурӯҳи шаҳрвандони номаълуми ҷумҳурии Қирғизистон ба шумораи 50 нафар аз ҳисоби сокинони шӯрои деҳаи Оқсой вилояти Ботканд дар болои пули наздикии деҳаи Хоҷаи Аъло автомашинаи тамғаи портери шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистонро ки рек мекашонд аз ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон аз маҳаллаи Хоҷа Аъло то маҳаллаи Сомонёни ноҳияи Исфара ҳаракат мекард маҷбуран боздоштаанд. дар ин бора аз маркази матбуоти қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон хабар доданд. шарҳи бештар дар пешниҳоди Саъди Ғоибов. бино ба маълумоти маркази матбуоти қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади пешгирии чунин амалҳои ғайриқонунии шаҳрвандони ҷумҳурии Қирғизистон дар сатҳи намояндагони мақомоти маҳаллӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқи шаҳри Исфараи вилояти суғди ҷумҳурии Тоҷикистон вохӯрӣ ба нақша гирифта шуд, аммо ҷониби Қирғизистон ба мулоқот наомадааст. ба ҷои ин тахминан соати 18:10 ба вақти маҳаллӣ марзбонони қирғиз ки дар қадқади пули дар боло зикршуда мавқеи оташфишониро ишғол карда аз силоҳи оташфишони мавҷуда ба сӯи шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон оташ кушоданд. дар ҳамон ҳол шиддати тирборон аз ҷониби ҷумҳурии Қирғизистон ба суръат афзоиш меёфт. дар байни сокинони осоишта ва сарҳадбонони ҷумҳурии Тоҷикистон талафот дида мешавад. ба манотиқи назди сарҳадии вилояти Боткан кӯчондани ҷузъу томҳои ҷудогона ва ҷузъу томҳои ҳарбӣ ва техники ҳарбӣ мушоҳида мешавад. дар он замон аз ҷониби ҷумҳурии Қирғизистон ба самти ҷумҳурии Тоҷикистон ба сӯи сокинони маҳаллӣ воситаҳои нақлиёт ва иншоотҳои гуногуни инфрасохторӣ тирборони шадид идома кардааст. дидбонгоҳҳои назди сарҳадӣ ва миномётҳо тирборон карда буданд. парвозҳои ҳавопаймоҳои бесарнишин бо вайрон кардани ҳарими ҳавоии ҷумҳурии Тоҷикистон ба қайд гирифта шуданд. айни замон аз ҷониби Қирғизистон бо мақсади пинҳон кардани амалҳои ғайриқонунии худ оммаро бо маълумотҳои бардруғ ва фейк дар васоити ахбори омма ва манбаъҳои гуногуни интернетӣ фаъолона коркард ва паҳн мекунанд. бо мақсади бартарафсозии муноқишаҳо дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон Раҷаббой Аҳмадзода бо раиси вилояти Ботканди Қирғизистон Абдукарим Алимбаев сари мизи музокирот нишаста барои оташбас ба мувофиқа расидан. қувваҳои мусаллаҳ аз манотиқи марзӣ берун бароварда ба ҷои доимии худ баргардонда шуданд. тарафҳо ба мувофиқа расиданд ки аз ҳарду ҷониб комиссияҳои корбарӣ намуда сабабу омилҳои ба вуқӯъ пайвастани ҳодисаро муайян менамоянд